Тавре ки шумо воқиф ҳастед, ҷавонон ин ояндаи мо ҳастанд. Маҳз ҷавонон ин ояндаи тақдирсози миллат аст, ки бо ташаббуси як зумра ҷавонони бедор ва ба ору номуси деҳаи Хоҷи Аъло ана ҳамин семент, хеле ки мебинед, девори сементин ва дар болои вай панҷараи оҳанин, ки нақб карда шудааст, бо кӯмаку дастгирии ана ҳамин гуна шаҳрвандон, ҷавонони баору ва ана ҳамин гуна ҷавонони Хоҷи Аъло буд, ки ин гуна ободӣ дар мактаби мо ба роҳ андохта шуд. Ва минбаъд низ ҷавонони мо як қатор ва як қатор, гӯем ки, нақшаҳои ободонии минбаъда дар деҳаи Хоҷи Аъло ба роҳ монда шудааст. Аз ҷумла боз як иқдоми неки дигар, ки ана ҳамин дарвозаи зебо ва дарвозаи оҳанин аз тарафи ассотсиатсияи деҳаи Хоҷи Аъло, ки сардор раисаш Сироҷиддинов Ҷамолиддин мебошанд, дастгирӣ ёфт ва ҳамин гуна ободӣ дар мактаб низ ба роҳ монда шуд. Ва боз нақшаҳои минбаъд обод кардан ҳанӯз дар пеш аст ва мо амин ҳастем, ки боз аз ин зеботар мешавад мактаби мо бо дастгирии чунин ҷавонони деҳа ва мардони саховатпеша зеботар, ободтар мешавад ва мо боз ба қуллаҳои мурод хоҳем рафта расид. Ана ҳамин сабз ва ҳамеша сабзе, ки тамоми сол бо рангу, гӯем ки, намуди зебои худ мактаби моро ҳамеша сабз мекунанд, шинонида шуд. Ин ҳам иқдоми неки ҷавонони баъори Хоҷи Аъло мебошад. Ана ҳамин ҳоҷатхонае, ки шумо дида истодаед, ин ҳам ҳанӯз кор рафта истодааст ва рӯзҳои наздик ин ҳам бутун мешавад, ки маҳз бо дастгирии ҷавонон, шербачаҳои Хоҷи Аъло дастгирӣ карда шуда истодааст. Ва тавре ки шумо мебинед, ин аз тарафи берун ва ҳоло мо ба дохили ин ҳоҷатхона мебиёем ва дохилашро низ ба шумо нишон медиҳем. Бубинед, ки ҷавонони баору номуси Хоҷи Аъло барои ободии, гӯем ки, ҳам мактаб ва ҳам худи деҳаи Хоҷи Аъло бетараф нестанд ва онҳо ки мехоҳанд деҳаи Хоҷи Аълоро ва дар маҷмӯъ хонандагони онро ва ояндаи зебои деҳаро диданӣ ҳастанд ва барои ин саҳм гузошта истодаанд. Ва тавре ки мегӯянд, дасткушод беҳтарин инсонҳо инҳо инсонҳое ҳастанд, ки онҳо дастгирӣ мекунанд, саховатпеша ҳастанд. Ва Худованд ҳам барои ин гуна зумраи ҷавонон гуфт, ки агар ту дастатро кушоӣ, ман ҳам ба ту дастамро мекушоям, гуфта Худованд дар Қуръони азимушанаш ишора кардааст, ки ҳамаи он инсонҳое, ки дасткушод ҳастанд, онҳо албатта сари сабз доранду сари баланд доранду ба орзуҳои дили хеш рафта мерасанд. Тавре ки шумо дида истодаед, ана ҳамин саҳни мактаб дар кадом аҳвол қарор дошт. Ва ҳоло ҳозир дар кадом ҳолат ҳаст? Албатта, ин худ аз худ намешавад. Барои ин обод шудани ин, сарсабзу хуррам шудани ин ва барои ободу зебою сарсабз шудани ин, гӯем, саҳни ҳавлии мактаб як зумра ҷавонон ва саховатпешагони деҳаи Хоҷа Аъло дастгирӣ карданд. Аз он ҷумла хаткунандагони соли 2000-ум ана ин фонтанеро, ки мебинед, маҳз ҳамонҳо ташкил карданду ҷобаҷо карданд ва ин арчаҳои сарсабз. Ва хаткунандагон ҳамасола онҳо ана ҳамин, гӯем ки, майдончаро зебо карданд, шудгор карданд, худашон, гӯем ки, кишту кор карданд, ана ҳамин гулҳоро шинониданд, аз он ҷумла ҳамин арчаҳоро низ шинониданд, ки яке аз чунин саховатпешаҳо Туйчиев Бахтиёрҷон мебошанд. Ҳам ба поён мактаби чорсинфа, ҳам ба ин мактаби боло ана ҳамин арчаҳои сарсабзро он кас эҳдо, инака ҳадя карданд. Ва зинда бошанд чунин инсонҳо, сафи чунин инсонҳо ҳамеша зиёд бошад ва дастгири мо бошад, ки ободии Хоҷи Аъло аз худи мо вобастагии калон дорад ва худамо бо дасти худамо тақдири минбаъдаи деҳаро месозем. Бигузор ҳамин хонандаҳо дар ин ҷо, ин насли наврас хуб хонад, илм омӯзад ва паррончак шуда аз ин ҷо ба дурии дурҳо парвоз кунанд, ба қуллаҳои баланд парвоз кунанд, ки аз он ҷо ба Хоҷи Аъло меваҳои ширин оварда тавонанд. Умар Умарҷон маблағи 24 000 сомонӣ доду. Дигар боз як муваффақияти муассиса аз он иборат аст, ки бо дастгирии хаткунандагони таваллудашон соли 2001 ана ҳамин дар, чера ки мебинед, дари зебои шаффоф ва ҳамчунин ин дари дигар низ маҳз бо ғамхориву дастгириву кӯмаки онҳо шинонида шуд, ки хонандагон имрӯз бараъло ва ба ҳаво даромада баромада хурсанд аз пайи илмомӯзӣ шуда истодаанд. Офарин, аҳсан ба чунин хонандагон, ба чунин хаткунандагони Хоҷи Аъло, ки ҷавонони моро дастгирӣ мекунанд ва хонандагони моро дастгирӣ мекунанд ва ин насли наврас кору бори онҳоро дида, албатта, дар оянда инҳо низ иқдомҳои нек аз худ боқӣ мегузоранд. Ба ҳамин умед мо, муаллимон, омӯзгорон, ба онҳо миннатдории худро баён мекунем. Дигар аз соҳибкори бомуваффақи мо, ки Умаров Умарҷон мебошанд ва 4000 сомонӣ барои ободии ана ҳамин, гӯем, лабораторияи кимиёвии мактаб пул ҷудо карданд ва аз ҳисоби ана ҳамин 4000 сомонӣ мо тавонистем, ки ана ҳамин дари зебои, гӯем ки, замонавӣ, ки ба талаботи имрӯз ҷавобгӯ аст, ҳамин чизро нақл кунем. Ва ҳамчунин ана ҳамин тирезаҳои равшани пластикӣ, ки дар ин синфхона, лаборатория мебинед, аз ҳамин маблағ шинонида шуд, гирифта шуд. Ва инчунин аз тарафи он санггузороне, ки барои мактаб ва аз тарафи, гӯем ки, давлат ана ҳамин доскаи электронӣ гирифта оварда ба ин ҷо насб карда шуд, ки бо шарофати ана ҳамин проектор, ин проекторро санггузорони мо, саховатпешаҳои Хоҷи Аъло, тавассути Умар Умарҷон ба мо ирсол карданд. Ва мо бениҳоят шод ва хурсанд шудем, ки бо ҳамин баҳона ана ҳамин гӯем ки доскаи электрониро муассиса ба ин ҷо ҷобаҷо намуд ва барои илмомӯзии насли навраси Хоҷаало боз як шароити хубе муҳайё гардид. Ва мо миннатдории худро ба ҳамаи онҳое, ки ана ҳамин моро дастгирӣ кардаанд, изҳор мекунем ва бигузор сиҳат саломат бошанд, боз ҳам барои ободонии Хоҷаи Аъло камари ҳиммат бибанданд. Ташаккурҳои зиёд. Ҳамчунин аз тарафи Умаров Умарҷон ба хонандагони мактаб барои пешгирии беморӣ 1000 дона ниқоб ва ҳамчунин 1000 дона ниқоб аз тарафи соҳибкорони Россия ба хонандагони мо ирсол шуд, ки мо тавонистем бо воситаи ин 1000 дона ниқобе, ки онҳо карданд, ҳамаи омӯзгорон, ҳамаи коркунон ва хонандагони муассисаро таъмин намуда, пеши роҳи бемориро бигирем. Ва инчунин боз барои гӯем ки аз беморӣ раҳо кардану ҳифз намудан Умаров Умарҷон як пистолети ҳароратсанҷи замонавиро тақдим намуд, ки бо воситаи он мо тавонистем хонандагони сироятёфта ё ин ки сироятшуда истодаро аниқ ва дақиқ кунему онҳоро барои пешгирии беморӣ онҳоро аз муассиса ба хонаашон ва ба духтурхона раҳо кунем. Ва ниҳоят, охируламр, дар фуроварди суханам аз номи ҳамаи омӯзгорон ва аз номи ҳамаи он солимфикрони деҳаи Хоҷа Аъло, ҳамаи онҳоеро, ки моро дастгирӣ карданд ва бо иқдоми некашон моро ҳамеша пайравӣ карданд, аз бо як байти Саъдии Шерозӣ мегӯям, ки зиндаву ҷовид монд ҳар ки накӯном зист, к-аз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. Бигузор ҳамеша номи онҳо танинандоз бошад, бигузор онҳо ҳамеша муваффақ бошанд, дар куҷое ки набошанд, сиҳат саломат бошанд.